فعالیت خوجگی دولتی فرعی نهالپروری شهری پنجکین سال تا سال در سمت تطبیق برنامه‌های حکومتی جمهوری تاجیکستان رشد ساحه باغ و تاکپروری و همزمان مساعدت جهت بلندبرداشتن معرفت تخصصی باغداران بالا می رود. مورد ذکر است که با اقدام رهبریت خوجگی دولتی فرعی نهالپروری شهر پنجکین پیش از آغاز موسم نوی بهاری و شناندن درختان، گلبوته‌ها و رشد ساحه از طرف کشاورزان متخصصان خوجگی جهت بلندبرداشتن معرفت کسبی باغداران و شهروندان مصلحت‌های مفید داده شد. سرکشاورز خوجگی دولتی فرعی نهالپروری شهری پنجکین کامل شهاب‌الدین درباره امکانات‌های این خوجگی از جمله چنین اطلاع داد. من تخمین 35 سال شد در همین خوجگی کار میکنم. گفتنی هستم که شکل دراری درختان این جدا مفید است. وقت زمانش حاضر رسیدگی باید که همه باغداران و زمین استفاده بدنگان مراجعت کردم. میگم که وقت شکل دراری، وقت عیان یخابمانی و گذشته ساده است. گردی درخت‌های گردش ملایم کردن در کار، درخت‌ها رو به شکل دادن در کار. با بالای این باید که ما داری کوپروس میسکی برای گل کردن یک 10-15-20 روز قفا میپرتاد باید که همین ما کار کرد کنیم. برای شکل دراری در کار میشد قیچی، یعنی арача ба деҳқонон маълум мекунам ман қайчиҳои калоне ки дарахтҳои шохша мебуритон або барое ки эҳтиёт шад дастпӯшак барои когаро дар кор ин карро бояд ки мо ҳисоб бигирем ҳамаша. хоҷагӣ мо ҳозир якбора аз фурсат истифода бора гап зада занги 54 000 бех ниҳолӣ ба фурӯш тайёр дорад. аз он ҷумла 30 000 бех себ, як 6 000 бех дарахтони ороишӣ сояфкан, баъд аз он як 10 000 бех ниҳолҳои донакдор тайёр ба фурӯш. марҳамат харидоро биён аз мо харидорӣ кунанд. бо хоҷагӣ мо дорои як навъи як 6 решае ки аз он дарахтҳо мо дарахтҳои миёнақад истеҳсол мекунем. ҳозира шароити ҳозира ба дарахтҳои интенсивӣ ба қариб монанд байни қатораша 5 ба 6 мешонем, 5 ба 4 мешонем. хело муфид аст. касе ки харидорӣ кунад агар ниҳолҳои моро марҳамат карда биёд, ниҳолҳои решаш 160 дарахтони сортҳои семеренко, стар кримсон, голспур ки ҳозира шароит ба хело муфид аст ва барои содирот омода мебошад. мо ба супориш шуди вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон супоришот омад оиди зиёд намудани дарахтони нодир. мо дар панҷакен 15 сотиқ заминро ҷудо карда аз он ҷумла дарахти булут, яъне ба забони русӣ дуб мегӯянд, булут дар 5 сотиқ, дарахти шоҳбулут ина мо дар майдони 5 сотиқ ва ҳозир бо умре дар намоиш нишон метаҳем барои кордани дарахти каталпа. ино ҳамаш дарахтони ороишӣ. бо кор кардем дар бораи дарахтони нодири павлония. бо кор мекунем дарахтои ороишӣ ва сояфкан. ҳамин сол мо дар майдони 1.5 гектар замин тухмиҳои себ, нок, биҳӣ, зардолу, шафтолу корондем. тухмое ки дар тарама карда аз он ҷумла сояфкан, яъне маҷавени кор дем алакон. оянда мо нақша дорем ки дар баҳори меомадагӣ тухмиҳои санаввар, яъне сасна ва тухми бурси шарқӣ, яъне туя мекорем. барои пешрафти хоҷагӣ мо нақша гузоштем ки оянда мо дарахтҳои интенсивнӣ, ман худам шахсан аз шаҳри душанбе дар 3 маъракаи иди сада иштирок карда аз ҳамонҷо ман решаи М9-ро аз хоҷагии давлати фаръии ҳисор харидорӣ намуда овардам. оянда вайро худоҳад заима шинонда мо дарахти интенсивни сортҳои ҳозирзамонро мекунем. ба деҳқоно гуфтанӣ ҳастам ки ҳар як коре ки дар боғҳо, яъне дар кадом заминҳо дар вақту соаташ анҷом доданда, боду ҳаво ихта вазбин не, боду ҳаво назомдагӣ барои додани нуриҳои органикӣ, яъне пӯрӯб, як намуд дору ҳаст ки вай аз нефтҳои равғани нефт мегиранд барои ҳашаратҳои гум кардан дарахтҳои касалак гум мекунад. боз барои купорози мис ҳозир таъкид кардам мезанам барое ки дертар гул кунад ки хунук таъсир накунад. бо чӣ гуфтам дар вақти соаташ бояд ки мо гирди кунои дарахтҳои мулоим кунем. ба ҳар як дарахт 10-15 килограмм
пору диҳем, то 100 грамма дории амофосид диҳем, ки ҳосили хуб диҳад ва ҷавобгӯи ин замон бошад. یکی از متخصصان ورزیده خواجگی مذکور رجب شادی مراد سالهای زیادی است که با پیوند درختان مشغول است. او درباره نازکی‌های پیوند از جمله اندیشه و مصلحت‌های خویش را چنین بیان کرد. طرز ابریزکا کردن درخت‌های نادر، میوه دهنده و غیره باید که در ماه فوریه به شکل درآورده شود. من خیلی که میبینید حاضر باید که هر سال تا به حاصل درآمدن درخت باید که ما به شکل درآورده شود. برای به شکل درآوردن من این طور نوده های نادرکاری را باید که گرفتن ما در کار که در سال آینده باید که حاصل خوب به صفت دهد. اگر ما نوده های نادرکاری را اگر نگیریم این سال آینده حاصل دلخواه نمی دهد. برای همین باید که تا به حاصل در آمدن درختها باید که ما هر سال نوده های نادرکاری را باید که من همین خیلی که میبینید باید که گرفتن ما در کار. بعدی که ما اینا به شکل در آوریم وقتی حاصلش که شد باید که در این درخت فقط همین شاخچه های نادرکاری رو میگیریم و به حاصل تیار میکنیم. بعد حاصل دلخواهی به صفت برآوردن ما ممکن. هم درخت سالم میشد هم حاصل به صفت میدهد. من خیلی که میبینید درخت ما طرز ابریزکش من موافق همون تجربه متخصصا من درخت تیار کردیم. متخصصان خواجگی دولتی فرعی نهالپروری شهر پنجکین ضمن صحبت با ما درباره پیش از شناندن نهالها مصلحت‌های خویش را این طور بیان کردند. ترتیب پیش از کردن باغ من مراجعت میکنم به تمام دهقانان باغبانا. پیش از کردن درخت نهال‌های مثلا 2 ساله ما باید یک جا من به طرزی که ما کردیم تلفن به آب میگیریم. همینجا با مثال گیریم 50 کیلو پرو 50 کیلو خاک یک جای کردگی این یعنی شربت نام دارد. شربت برای نهال. وقتی که ما ریشه اینا در همین شربت زنانده میشونیم این گرفتی همین درخت 10 تا 20% یاردم میکند. نهال را در درون همین آب تا 2 ساعت 3 ساعت نگاه داشته بعد از آن نهال را برده میشونیم. در این حالت نهال نغز کبود میشد، نغز میسوزد و تا 1 ماه 2 ماه همین شربت نهال تامین میکند از غذا. ترتیب شناندن یعنی در چخوری 50 با 50 کوفتگی نهال میمونیم. در اون جهت پیوندی که جایی که پیوند شدگی از روی خاک نگاه میداریم و خاک رو میپرتیم. موافق سنت سال 2020 ماه دکبر ما در موضع دشت مالا 0.80 گز زمین رو ریشه‌کن کرده بودیم. 1 سال ما این زمین استفاده بردیم. بعد از استفاده بری زمین از ریشه ها تازه شد. من از سال 2022 ما برقرار کردیم 0.80 گز همین میدان ما پورا برقرار کردیم. ترتیب شناندن نهال نشان میدیم. یعنی پیوند از روی خاک باید باشد. پیوند در بعد از شناندن با پای میکوبید خاکش که ریشه مستحکم شد. بعد از آن آب میتیم امکانش شد بالاش با 4-5 کیلو پوری مولا میریزم. این درختای میانه قد ریشش از نهالچای MM16. مورد ذکر است که از طرف رهبریت و متخصصان خواجگی دولتی فرعی نهالپروری شهری پنجکین به جمع‌آوری و انتخاب تخمی‌ها دقت کلان داده می شود. متخصصان در این باره به ما چنین اطلاع دادند. جاری شده که ترتیب جمع‌آوری نمودن تخم‌های درختان و میوه دهنده نادر و همیشه سبز. از آن جمله میگیریم من سیب. وقتی که سیب بسیار ما اساساً از درختان خسکی که خودش از خود برآمده در کوهسارا هست همون جمع‌آوری نموده آمده. از آن وقتی خشک کرده ترما بعد از آن تخم جدا میکنیم دانشه. مرد هم همین طرز
амулетҳои хасак. аз ҳама беҳтарин тухм амулетҳои хасаке ки дар кӯҳсорҳо мешавад ё ки ҳам боғҳо мешавад. ҳамун тухм бояд ки мо ҷамъ кунем. ин тухм 80% афзоиш дорад. тухми биҳӣ инам ба ҳамун вай оилаи тухмидорҳо медарад. инам ҳамин талбате ки тухми мева мепазад моҳи тирамоба меваша гита меваи нағдаш мо бурида тухмиш ҷудо мекунем. Арча яъне ороишӣ моҳи ҳамин моҳи август сентябр дарахтҳо уже гул кара тухм мебандад. вақте ки тухм мебандад мо ҳамин моҳи октябр тухми дарахти ороиши арча яъне ороиши мо ҷамъоварӣ намуда банахе хушк карда баъд мекорем. ин тухми арчи бурти шарқӣ инам аз ҳамин ҷойдори худомо ҷамъоварӣ кардагӣ бурти шарқӣ туя мегӯям русиба. инҷа бо вай дорем. ин дарахти санавбар яъне сасна тухми сасна ҷойдори мо гулбед мегӯяд лекин дарахт номаш алиандра шудагӣ анавди пухтагаш гирифта ина қайчӣ карда манам хеле ба ҳамин тарз дар заминҳои мулоим ҷӯяка тайёр карда яъне мешина қалта мекунем нишонатед тамом манам хеле тарз кити қаламча карда шинондан дар кор хок ба тартиби гирифтани тухми ниҳоли каталпа мо тарамои соли гузашта вақте ки дарахтҳо мевааш пухт рафта аз балнити шаҳр мо дарахтро ёфта баъд аз супориши ҳукумати ҷумҳурии вазорати кишовари ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин тухма мо дастрас кардем. мо заминро як бор ҷуфт кардем гашта хокти майда кардем учират кардем. баъд аз он раҳ кашида тухма кам кам тунук мекорад. баъд аз он то баланди 1.5-2 миллиметр хок мепартоем. дар ин мо хокстар хӯш мекунем. баъд аз он поруби сӯхтӣ хӯш мекунем. вақте ки рӯпӯш кара хокшо пӯшондем баъд аз он мо бо пилонка барои ки гармӣ тиҳад бо пилонка болошо маҳкам мекунем. дар бораи роҳу усулҳои пайванди дарахтон мутахассис Раҷабов Шодимурод ба онҳое ки бештар ба боғу токпарварӣ машғул ҳастанд маслиҳатҳои хешро бо тарзу усулҳои нави агротехникӣ пешниҳод кард. мана мо имрӯз нақша гирифтем ки дар совхози ниҳолпарварии шаҳри Панҷакен тарзи гузарондани пайванди зимистона бо ин тартиб гузаронда мешавад. мана чӣ хеле ки мебинед мана хеле навди мо МММ 160 бо ҳамин роҳ мо тарзи пайванди зимистона ро мегузонем. манин навди МММ 6 ва реша манин навдие ки мо аз дарахтони ҳосилдеҳанда гирифта ман ҳамин 10 сантиметр реша реша боло мани 10 сантиметр то 12 сантиметр мана бо ҳамин тарз гузаронда мешавад. фарқияти ин хелин такпайвандо дар он аст ки ҳосили хуб ҳам дарахтҳои бақувват тез ҳосил мекардагӣ мешавад. бо ҳамин тарз мо нақша гирифтем ки 2000 то 3000 бо ҳамин роҳ ниҳолҳои мевадиҳандаи хуб барорем. ҳосилнокеш хуб мешавад. ҳам як сол пеш нисбат ба пайванди тобистона тез тайёр мешуд. фарқияташ аз пайванди тобистона хеле хуб. пайванди мо омода шуд. мо инро гирифта дар яшукҳои махсус мана дурнаш хеле ки мебинед апилка дорад бо ҳамин тарз монда мешавад. пайванди мо омода шуд. мана хеле дар яшукҳо мондем. баъд аз болош бо вай лека 4 та об зада дар як ҷои махсус ҳарораташ аз 15 то 25 градус бояд ки ҳарорати гармӣ дар кор. баъди моҳи март ниҳоли мо барг мекунад ва омодаи шинондан мешад. мо гирифта
ҳаминро мечинонем ҳамин нисбат ба пайванди тобистона 1 сол пеш ниҳоли мо тайёр мешавад. мавриди зикр аст ки аз тарафи директори хоҷагии мазкур эраҷи талаб яке аз собиқадорони соҳа бердиёр саъдуллоев ки ба синни нафақа расидааст мавриди эҳтиром ва тӯҳфасупориҳои хоса қарор гирифт. дар бораи фаъолияти хоҷагии давлатии фаръии ниҳодпарвари шаҳри Панҷакен мо бо директори он эраҷи талаб ҳамсӯҳбат шудем ки ӯ ба мо чунин иттилоъ дод. хоҷагии давлатии фаръии ниҳодпарварии вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси нақша чорабиниҳои роҳбарияти вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон бо худ нақша гузошт ки имрӯз барои бунёд намудани 7 гектару 25 сотиқ боғҳои мевадиҳандаи себ, шафтолу, олӯи навъи ловел ва ба гардиши кишоварзӣ дохил намудани зиёда аз 75 сотиқ майдони заминҳоро ба иҷро расонад. имрӯз бо такя бо протоколи роҳбарияти вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди 80 сотиқ боғи навъи олӯи ловел ва 80 сотиқ боғи себи навъи Star Crimson ба иҷро расонида шуд. ба шаклдарории боғҳо ва нармкунии бехи дарахтон бошад бо маром идома дорад ва дар рӯзҳои наздик дар ҳудуди хоҷагӣ ба итмом расонида мешавад. мо қатори байни боғоти майдонҳои заминҳои ҳудуди хоҷагӣ бошад дар ҳоли 80 то 85% аллакай иҷро шуда истодааст. самаранок истифода намудани заминҳо ният дорем ки мобайни қатори боғҳоро кишти картошка, кишти пиёз, кишти ҷуворимакаи дон, кишти офтобпарастро ба роҳ монем. дар хоҷагии давлатии ниҳодпарварии шаҳри Панҷакен зиёда аз 54,000 биғ ниҳолҳои мевадиҳандаи ороишӣ ба фурӯш омода мебошад ва аллакай то мавсими ҳозира аллакай зиёда аз 6,000 биғ ниҳолҳои мевадиҳандаву ороиширо аллакай ба фурӯш гузошта шуд. соҳаи ниҳодпарварӣ яке аз соҳаҳои афзалиятноки соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб рафта хоҷагии давлатии фаръии ниҳодпарварии шаҳри Панҷакент ҷиҳати дар амал татбиқ намудани паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар амал иҷро намуда барои зиёд намудани ниҳолҳои тут нақша гузоштаем ки зиёда аз 3 килограмм тухми тудро киш намуда ва дар соли оянда барои бунёди тутзор саҳмгузор бошем. аз ин хотир роҳбарияти хоҷагӣ дар ҳоли ҳозир зиёда аз 1 гектар 87 сотиқ тухмии ниҳолҳои мевадиҳандаву ороишӣ киш намуда ва ният дорад ки дар мавсими баҳори соли ҷорӣ кишти майдони тухмиҳои ниҳолҳои мевадиҳандаву ороиширо зиёда аз 2,5 гектар ба иҷро расонад. тибқи супоришҳои роҳбарияти вазорати кишоварзӣ барои тайёр намудани ниҳолҳои ороишии нодир аз қабили шоҳбулуд, булуд, каталпа, павлония, испанский дрог, алиандра роҳбарияти хоҷагӣ тасмим гирифт ки ҷиҳати иҷрои ин супориш зиёда аз 25 сотиқ замин ҷудо намуда тухми онҳоро аллакай дар ҳоли 60% иҷрои он ба иҷро расонида шудааст. майдони умумии заминҳои кишоварзии хоҷагии давлатии ниҳодпарварии шаҳри Панҷакент 76 гектарро ташкил медиҳад ки он аз 3 мавзеъ иборат мебошад. мавзеи рақами 1 шаҳри Панҷакент ва мавзеи дуюмамон дашти Мала ва мавзеи сеюм дашти Мушхона. дар 3 мавзеи ҳудуди хоҷагӣ барқароркунии боғу тогзорҳо, ба шаклдарории дарахтон, нармкунии бехи дарахтон ва зархимикатзании зимистона аллакай бо маром идома дорад. дар мавзеи шаҳри Панҷакент зиёда аз 25 сотиқ замини ғайри кишоварзӣ ҳоли ҳозир ба гардиши кишоварзӣ ворид карда шудааст ки хоҷагӣ ният дорад дар 25 сотиқ боғи анорро бунёд намояд ва дар мавзеи дашти Маъла зиёда аз 50 сотиқ замини ғайри кишоварзиро ба гардиши кишоварзӣ ворид намудем ки ният дорем дар 50 сотиқи ғайри ба гардиши кишоварзӣ ворид намудаамон боғи чормағзоро бунёд намоем.
дар хоҷагии мо мутахассиси соҳаи кишоварзӣ аллакай мерасад ва бисёри заминҳои хоҷагиро мо ба шакли шартномавӣ ба заминистифодабарандагон тариқи шартнома вобаста намудаем ки ҳар як мутахассисе ки дар хоҷагии мо фаъолият менамоянд ба ҳар як заминистифодабаранда тарзи самаранок истифода бурдани замино ё ин ки тарзи ба шаклдарории дарахтонро ё ин ки тарзи коридани дилхо маҳсулотҳои кишоварзиро фаҳмондадиҳо мегузаронанд. роҳбарiyat мутахассисон ва кормандони хоҷагии давлатии фаръии ниҳолпарвари шаҳри Панҷакен дар ин рӯзҳое ки аз оғози баҳор башорат медиҳад дар шинондани дарахтони гуногун сабзу хуррам гардонидани хоҷагӣ ва ҳамзамон мусоидат ба сабзу хуррам гардонии диёри бостонии мо саҳми арзанда мегузоранд.